раҳму шафқат ба ниёзмандон, сила кардани сари ятимону шод гардонидани дили ранҷорон ва дастгириву нигоҳубини маъюбону камбизоатҳо яке аз хислатҳои азалии мардуми тоҷик маҳсуб ёфта, аз фарҳангу тамаддуни пурғановати миллати мо сарчашма мегирад. мас дар доираи ҳамин ҳадаф роҳбарияти тарабхонаи Самбуса дар якҷоягӣ бо ширкатҳои обҳои ташнашикани Арсикола ва Нури Зулол дар шаҳри Душанбе бо ҷалби гурӯҳи кӯдакони ятиму маъюб чорабинии фарҳангию хайриявиеро доир намуданд. дар рафти чорабинӣ ба кӯдакон тарзи омода намудани самбусаро тариқи мастер-класс омӯзонида, ҷиҳати болидарӯҳии кӯдакони ятиму маъюб ба ҳар яки онҳо аз ҷониби ташкилкунандагон тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. инчунин дар рафти чорабинӣ дар тарабхонаи Самбуса иқдоми таҳияи калонтарин самбусаи рекордӣ сурат гирифт. имрӯз мо тасмим гирифтем ки калонтарин самбусаи танурии дар минтақа ва дар ҷаҳон омода мекунем. ҳаҷмаш қариб 4 кило мебошад ки он дастӣ дар танур пухта мешавад. самбусае ки дар пойтахт шаҳри Душанбе омода карда мешавад ба мизоҷон, мо тасмим гирифтем ки самбусаи худумонро Пойтахт ном бигузорем. дар номинатсияи бузургтарин хӯришҳои рекордии дунё навъҳои зиёди хӯришҳо то имрӯз омода ва пешкаш гардиданд, вале бузургтарин самбусаи танурӣ то имрӯз дар ин рӯйхат ҷой надошт. маҳз бо иқдоми сазовор шудан ба чунин ҷой, ошпазони тарабхонаи самбусаи шаҳри Душанбе калонтарин самбусаи тануриро дар вазни 5 килограмм омода намуда, номи онро Пойтахт гузоштанд ки самбусаи мазкур мақоми рекордиро соҳиб гардид.